барои қир ва маҳв намудани ҳайвонҳои ваҳшии маҳаллаи Чашмаи Арзана маблағ гузорӣ шуд. Ҷамъияти шикорчиён ва моҳидорони вилояти Суғд наздик 300 сомонӣ маблағ ва 30 дона тири милтиқи шикорӣ ҷудо намуданд. Шикорчии худро ки муовини ҷамъияти шикорчиён ва моҳидорони вилояти Суғд аст, ба ҷои ҳодиса, яъне маркази Чашмаи 2 сафарбар карданд. ҳоло барои қир ва маҳв намудани ҳайвонҳои ваҳшӣ давраи аввалин оғоз шуд. ин амалҳо ҳангоми шаб ва субҳи барвақт то соати 5 анҷом дода мешавад. Маҷлиси риёсати ҷамъияти шикорчиён ва моҳидорони вилояти Суғд баргузор гардид. ҳамин масъала мавриди муҳокима шуд ва маҷлис риёсат қарор карда ҳамчун шикорчӣ ва ҳам аъзои риёсат ва муовини раиси шӯрои ҷамъияти шикорчиён ва моҳидорони вилояти Суғд маро вазифадор карданд ки бо ҷалби шикорчиёни маҳаллӣ ки маҳаллро хуб медонанд, бо ҷалби онҳо ҳамин рӯбоҳу шағолҳо маҳв карда шавад. мо омодаем ҳозир тирам ҷудо кардан, маблағам ҷудо кардан, барои ҳама чора мебинем ки ҳамин безарар гардонем. мубин маҳмудов бо ҷалби шикорчиёни маҳаллӣ то соати 1 шаб дар мавзеи поёни кӯчаи берунӣ ки дар он ҷо рӯбоҳу шағол макон гирифтааст, камин гирифтанд. онҳо пурра ғорро ки хонаи ҳайвонҳои ваҳшӣ буд, иҳота карданд. ду рӯбоҳ пас аз зиёд шудани шумораи шикорчиён ва аҳолӣ аз хонааш, яъне ғор, гурехт. натиҷаи ба ҳадаф гирифтаи шикорчиён бебарор анҷомид. دیدم من هان پایین رفت. حالا ما در محله چشمه ارزنه قرار داریم. انیقترش در چشمه 2 محله شهر خوجند قرار داریم، چنانه که چند روز قبل اطلاع داده بودیم در این موضع سیله روباه و شغال ها مکان گرفتند و جمعیت متخصصانی جمعیت شکارچیان و ماهیدارانی ولایت سوغد این شام تصمیم گرفتند که این گروه حیوانهای وحشی را محو سازند. حالا ساعت 22:06 یعنی 10 شب می باشد. баъди чанд муддати интизорӣ шаби 17 ба 18 июн 3 адад рӯбоҳ аз ҷониби шикорчиён қир ва безарар карда шуд. мутахассисони соҳаи ҷангал мегӯянд, агар садои тир баланд шавад, ин ҳайвонҳои ваҳшӣ дубора давоми 2-3 рӯз ба шикор намебароянд ва ҷои зисти муваққатии худро тағйир медиҳанд. аз ин рӯ барои маҳв намудани боқимондаи ҳайвонҳои ваҳшӣ камтар мушкилӣ пайдо хоҳад шуд. баъди маълумот расидан мо 3 ташро қир кардем, 3 адад рӯбоҳро қир кардем. дина мунтазир кашидем, пайдо карда натавонистем. баъд аз он ки 3 таш маҳв карда шуд, ҳам овози милтиқи баромад, эҳтиёттар шуд, реҷаи шикорашро тағйир дод. ман имрӯзам як таш омаду пай бурду гашта рафт. имрӯз мана бори 3 боромада истодем. одатан бегоҳ ба баробари торики саршудан ба шикор мебарояд, баъд гашта бо валонаш мебиёд. мо боварӣ дорем ки имрӯз бо мунтазир мешем, мо дарёфт мекунем. аллакас душаб гузашт, баъди паррондану душаб гузашт ва бо мебиёд. безарар намудани мавзеи поёни кӯчаи берунӣ давра ба давра амалӣ мешавад. дар давраи аввал ки 2 шабонарӯз давом кард, танҳо 3 рӯбоҳ нобуд шуд. шикорчиён мегӯянд чанд рӯз интизор мешаванд ва дубора ба кор оғоз хоҳанд кард. дар давраи дуюм субҳ аз соати 3 ба фаъолият оғоз хоҳанд кард, чунки дар ин вақт ҳайвонҳои ваҳшӣ дар кӯчаҳо ба сайд мебароянд. куша мефанарика ин садои ваҳмангез чанд вақт мешавад ки ҳангоми шаб сокинони кӯчаи берунӣ ва дар атрофи маҳаллаи Чашмаи Арзана шунида мешавад. азбаски маҳаллаи Чашмаи Арзанаи шаҳри Хуҷанд дар доманаи кӯҳсор ҷойгир аст,
дар ин мавзеъ ҳайвонҳои ваҳшӣ бештар ба чашм мерасад. солҳои қаблӣ танҳо дар ду кӯчаи поёни кӯҳ ин рӯбоҳу шағолро мушоҳида кардан мумкин буд. ҳоло бошад ҳайвонҳо ба маркази маҳалла чашмаи ду макон гирифтанд. ҳодисаҳои аз ҷониби рӯбоҳу шағол, нобудсозии паррандагони хонагӣ, мурғобиву мурғҳо бо чоҷаҳояш зиёд шудааст ва ин сабаби муроҷиати чандин каратаи сокинони ин маҳал ба мақомоти салоҳиятдор гардид. мақомот барои маҳв ва қир намудани он корбарӣ доранд. гузориши мафнушкур ва Саид Мухтори Саиданвар барои барномаи иттилоъати хабар.